Рустами Раҳматулло 5 сол инҷониб ба фаъолияти соҳибкорӣ машғул аст. Вай дар маркази шаҳри Хуҷанд меҳмонхона ва маркази савдоеро бунёд намуд. То оғози пандемияи COVID-19 талабот ба меҳмонхонааш зиёд буд. Зеро баробари боз шудани марзи Тоҷикистону Ӯзбекистон шумораи мизоҷонаш низ ба маротиб афзуданд. Аммо бемории COVID-19 ба фаъолияти ӯ бетаъсир намонд. Қатъ кардани фаъолият роҳи ҳалли мушкилот набуд. Зеро дар ин сурат кормандонаш бидуни ҷойи корӣ мемонданд. Вай маҷбур шуд роҳҳои баромадан аз мушкилотро ҷустуҷӯ кунад. Агар мо муқоиси 2019-2020 кунем, агар мо 100% 2019 гирем, дар 2020 мумкин 10% шуд, 15% шуд. Лекин ман фикр кардам чикор кунам, ман бештар бо ташкилотҳои ғайридавлатию ташкилотҳое ки семинару тренинг мегузаронанд, бо онҳо суҳбат карда бошам. Ба онҳо ман худомо занг задем ки мо омода ҳастем ки бо тариқи имтиёз ба шумо хизматрасонӣ кунем. Ва чунин ҳам шуд. ҳамонҳо буданд ки мо камтар ҳамин буҳрона паси сар кардем, маош додем, чизҳои маблағҳои коммунилиро дар вақташ додем ва ҳамин чиз боис шуд ки бо онҳо низ ҳамкориро зич кардем. Дар меҳмонхонаи Хуҷандстар 10 нафар бо кор таъмин мебошанд. Яке аз онҳо Гузал Исмоилова мебошад. Моҳи апрели соли 2020 ба кор шурӯъ кард. Дар ин ҷо вай ба қабул ва гусели меҳмонон масъул мебошад. Аммо оғози фаъолияташ ба авҷи панҷшавии бемории COVID-19 рост омад. Даромади асосӣ барои пешбурди зиндагиаш музди маошаш буд. Зеро шавҳараш дар муҳоҷират буду ирсоли маблағ низ душвор гардид. Вақти пандемияда рост камтар тарсиш буд, камтар метарсидем вай кардем, лекин раис мои дастгирӣ кардан. 15 рӯз кор мекардем, 15 рӯз дам мегирифтем, навбаткати ҳамамо кор мекардем, ҷани бачаҳоям будам пеш. То оғози пандемияи COVID-19 мизоҷони меҳмонхонаҳо асосан сайёҳони хориҷӣ буданд. Аммо баста шудани марзҳо, набудани сайёҳони хориҷӣ боиси ба душворӣ рӯбарӯ гардидани масъулини меҳмонхонаҳо гардид. Онҳоро зарурат пеш омад то ин ки роҳҳои баромадан аз буҳронро ҷустуҷӯ намоянд. Барои нигаҳдории фаъолияти меҳмонхонаҳо дар давраи авҷи бемории COVID-19 ба соҳибкорон зарурат пеш омад ки арзиши хизматрасониҳоро то 25% поён баранд. Шароити мусоид фароҳам оварда шуд то ин ки нафарони хоҳишманд давраи карантиниро дар ин ҷо паси сар намоянд. Инчунин барои ҷалби меҳмонони дохилӣ таваҷҷӯҳ бештар шуд. Душворӣ имконият метиҳад ки ба муносибатҳои нав, яъне чизҳои навро соҳибкор фикр кунад, ҷустуҷӯ кунад, роҳандозӣ кунад. Ман ҳамин таксистҳои Хуҷанд Душанбе бо онҳо суҳбат кардам. Ман гуфтам ки ҳар як нафаре ки шумо мебиёритон, ҳамон овардагиҳотон мо 10 сомонӣ метиҳем. Яъне 3 нафар биёред 30 сомонӣ, 2 нафар биёред 20 сомонӣ, 4 нафар биёритон 40 сомонӣ метиҳем. Мо такя кардем ба меҳмонҳои дохилӣ, яъне аз ҳамин Душанбе ба Хуҷанд меоянд, ба онҳо такя кардем ва нархҳоро низ чунин кардем ки ба онҳо муфид бошад квартира нагирану меҳмонхонаҳо ҷойгир шаванд. Чунин таклифҳоро мо пешниҳод кардем. Баъзе утоқҳое ки дар меҳмонхона буд барои соҳибкорон утоқи корӣ вай додам. Чӣ кардам? Ба иҷора додам. Иҷораи моҳона. Инам боис шуд ки мо ба мо яъне алтернативни вая дидем, мо роҳро дидем. меҳмонхонаҳое ки дар маркази шаҳр ҷойгиранд тавонистанд дар авҷи пандемияи COVID-19 як андоза хароҷоти ҷории хешро рӯйпӯш намуда фаъолияташонро идома диҳанд. Аммо барои меҳмонхонаҳое ки аз шаҳр берунанду нав фаъолияти худро оғоз карданд, вазъият ранги дигар дорад. Моҳи июни соли 2020 дар ҷамоати хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бори аввал меҳмонхона сохта ба истифода дода шуд. Соҳибкор Абдусами Раҳмонов барои бунёди ин маркази хизматрасониаш беш аз 3 миллион сомонӣ маблағ сарф кардааст, аммо то ба имрӯз даромаде гирифта натавонист. Зеро бинобар сабаби паҳн гардидани бемории COVID-19 аз меҳмонон дараке нест. Вазъияти ба амал омада ӯро маҷбур сохт ки муваққатан меҳмонхонаашро барои иқомати хонандагони мактаб ба иҷора диҳад. Инҷа ки қишлоқи мо қишлоқи ҳама калонтарин дар ҷумҳурӣ мебошад, пештар меҳмонои мӯл ташриф мекарданд, туристо баъзе меомданд. Аммо мо ҳамин мақсад ки сохта будем аз ҳисоби ин пандемия ҳамин меҳмоно
کم شدن و نآمدن ما همینه به بچه ها که اینجا کورسی خیمیه میخونن برای نزدیک بودن مکتب خور رفت و خیستنشون هم درس برفتنشون برای آسان شدنش یعنی وقتی اینجا هم آقا حاضر جا کردگیم بچه ها این بچه ها که ولی مکتب خون که هستن جمهوری همه شهر و ناحیه ها هستن اینها یک ماه به 200 سامانی گرفته هستیم برای تازه کردن برای یک اخرانیک قلور موندن همون پولای گرفتگی برای همون 3 نفر کارگران ما صرف کرده است. дар вилояти Суғд соли 2019 86 меҳмонхона ва осоишгоҳ фаъолият намуда ба 112300 нафар хизматрасонӣ карданд. Аз ин шумора 96093 нафарашон шаҳрвандони Тоҷикистон буда, 16207 нафарашонро меҳмонони хориҷӣ ташкил доданд. Соли 2020 бошад, шумораи меҳмонхона ва осоишгоҳҳо 5 адад зиёд ба қайд гирифта шуда ба 91 адад расид. лекин 20 адад меҳмонхонаҳо бинобар сабаби пандемия муваққатан аз фаъолият монданд. Шумораи меҳмонон бошад дар соли 2020 назар ба соли 2019 55780 нафар кам гардидааст. соҳибкорон дар соли 2020 аз соҳаи меҳмонхонадорӣ даромади соф гирифта натавонистанд. Чанд нафарашон аз фаъолият низ монданд, мегӯяд коршинос Парвиз Ҷабборзода. Вай дар ин соҳа собиқаи беш аз 20-солаи корӣ дорад. Айни замон соҳибкорон барои нигоҳ доштани ҷойи корӣ ва пардохти хароҷоти ҳатмӣ фаъолият доранд. ба андешаи ӯ ба ҷуз пандемия ҳамасола дар давраи моҳи Рамазон ва сафари муҳоҷирони меҳнатӣ ба дигар давлатҳо боиси кам шудани мизоҷон мегардад. ما استحصال کننده نیستیم که از بعضی کامپوننت ها از بعضی اینگریدینت ها یک چیز رو مقدار کم نموده یا یک چیز زیادتر کرده از درآمد زیاد یا کم کرده. مهمان خانه داری این ساحه بسیار نازک ندارد، یعنی مزاج دائمی و ندارد مهمانانی که با مبلغ‌های گران ارزش آمده در مهمان خانه استقامت کنند. چون که خودی خارجی ها با مقصد تماشا کردن، دیدن نمودن و توریسمی، اکوتوریسم، ویلو توریسم و یا میگردن و یا در مهمانخانه خوب نمیرن، میمون شب روز میکنن و با روزانه برآمده رفته از آن طعام‌های ملی ما از جای‌های منظره‌های بعضی ما تماشا دیدن میکنن و یا حتی در بعضی منطقه‌های بعضی موضع‌ها به مثال شهر پنجکند دیدن کردن میروند، در آنجا خیمه‌ها زده در داخل همه هم خواب میروند به خاطر بوی هوای تازه اکولوژی جمهوری تاجیکستان را از خود حس کنند. و بنابراین حالا باشد کشیدن هاستل‌ها، کشیدن مهمانخانه‌های ارزان که خارجی‌ها از این خدمت رسانی خیلی کم ارزان که قیمت نباشد استفاده برند درست‌تر میباشد. бурду бохт дар соҳаи соҳибкорӣ ва таҷрибаи андӯхта дар ин соҳа боис гардид ки Рустам Раҳматулло курсҳои омӯзиширо ба роҳ монад. Вай мактаби тиҷорат ва рушди шахсиро ташкил намуда барои соҳибкорони ҷавон ва нафароне ки соҳибкориашонро ба роҳ монданианд машваратҳои гуногун медиҳад, то ин ки ҳар яки онҳо баробари рӯбарӯ гардидан ба мушкилот тавонанд аз буҳрон бароянд.